додгоҳе дар Тоҷикистон Нури Туркиамони Ромин Ороҷалӣ шаҳрванди Эронро барои дар ҳолати мастӣ дура кардани мошин ба пардохти 15 000 сомонӣ ҷарима кард. Ороҷалӣ дар шӯрои Ваҳдат Рашт аз тарафи нозируни Файзобод боздошт шуда қарорро низ додгоҳи ҳамин ноҳия содир кардааст. Мақомоти додгоҳ рӯзи 31 май гуфтанд, ки шаҳрванди Эрон аз ҳаққи идораи мошин ба муддати 5 сол маҳрум шудааст. Хабаргузории давлатии Ховар низ рӯзи панҷшанбе навишт, муоинаи тиббӣ маълум кард, ки номбурда дар баробари шароб боз моддаҳои нашадор истифода намудааст. Парлумони Тоҷикистон соли гузашта ба Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тағйирот ворид кард, ки бар асоси он ронандагӣ дар ҳолати мастӣ то 15 шабона рӯз ҳабс ва 15 000 сомонӣ муҷозот дорад. Ҷазои ронандагони маст дар ҳоле шаҳдид шуд, ки бар асоси омури расмӣ шумораи садамаҳои пурқурбонӣ дар кишвар афзоиш ёфт. Мақомот ронандагӣ бо суръати баланд ва маст нишастани ронандагон пушти чамбараки мошинро омили садамаҳо дар кишвар донистанд. Тибқи иттилои расмӣ то моҳи июли соли 2017 дар роҳҳои Тоҷикистон беш аз 700 садамаи нақлиётӣ рух додааст, ки дар натиҷаи он зиёда аз 230 нафар ҷони худро аз даст дода, беш аз 800 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд.